Онҳое ки падару модари худро меҳрубонӣ мекунанд, хизмат мекунанд, махсусан дар зарфи соли калонсолӣ хизмат мекунанд, нигоҳубинашон мекунанд ва дуои неки онҳоро мегиранд, метавонанд ҳаҷ нараванд. Ғамхорӣ дар нисбати маъюбону ятимон, ниёзмандону пиронсолон яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Бо таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ғамхорӣ дар ҳаққи маъюбону ятимон, ниёзмандону пиронсолонро яке аз беҳтарин хислатҳои инсондӯстона унвон мекунанд, аз оғози соҳибистиқлолӣ дар ин самт консепсияву барномаҳои гуногун таҳия ва қабул гардиданд. Новобаста аз шароити фароҳамкардаи давлату ҳукумати Тоҷикистон барои пиронсолону шахсони ниёзманд, онҳо ёди аз хонаву ҷой ва аз набераву фарзандони худ мекунанд. Эҳтироми падару модар агарчи яке аз рукунҳои асосии имондорӣ аз нигоҳи дини мубини ислом аст, вале имрӯз дар ҷомеаи мо нафароне ҳастанд, ки заҳматҳои якумраи падару модарро, ки барои онҳо дар айёми тифлӣ кашиданд, нодида мегиранд. Фарзандони болиғ дар даври пирӣ падару модари худро бояд нигоҳубин кунанд ва дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар боби 34 омадааст, ки ҳар як фарзанди қобили меҳнат бояд падару модари худро дар даври пирӣ ба нигоҳубин қарор гирад. Афсӯс, ки ба марказ шахсоне муроҷиат мекунанд, ки ҳақиқатан онҳо аз меҳри фарзандон, аз меҳри наберагон мондаанд ва фарзандоне ҳастанд, ки аз нигоҳубинии падару модари худ даст мекашанд. Вуҷуди падару модар барои инсон вуҷуди раҳмат ва баракатест аз ҷониби Парвардигор ва воситаи файзест, ки инсон метавонад ба воситаи ин файзҳо ва баракатҳои зиёдеро дар зиндагӣ ба даст орад ва аз даст додани ин файзу баракат дар ҳақиқат шикаст барои худи он инсон аст. Дар сурати агар беэҳтиромӣ кардан ба чунин як сарчашмаи раҳмат, ҳатман ва ҳатман ин гуна афрод дар зиндагии худ ба нокомиҳо ва шикастҳо рӯбарӯ хоҳанд шуд. Аз фарзандам дил намеканам, ҳоло ҳам ӯро бубинам дар оғӯш хоҳам гирифт, мегӯяд модари солхӯрда Салима Қуличова, ки дар маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоии пиронсолон ва маъюбон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Ӯ чашм барои омадани фарзанд аст, ки меояду маро ба назди набераҳоям мебарад, гӯён аз субҳ то шом интизорӣ мекашад. Бобоҷон, рафтем хӯрок мехӯрем. Бобоҷон, чаро мо дар ҳамин косаи нав хӯрок мехӯрему шумо доим аз ҳамин косаи кӯҳна? Барои он ки ин косаро ман нағз мебинам. Ин ба ман қуввату нерӯ медиҳад. Ту чӣ кор мекунӣ, писарам? Ин махфӣ. Ту аз ман ягон сирри пинҳонӣ надоштӣ ку, писарам? Агар ман ба шумо гӯям, орзуям амалӣ намегардад. Ин чӣ? Ин коса сеҳрнок аст. Вақте шумо мисли бобоям пиру бемадор мешавед, ман ба шумо аз ҳамин коса хӯрок медиҳам. Интиқол додани падару модарон аз тарафи фарзандон як падидаи бисёр нохушоянд ва бо рӯҳияи имонӣ ва фарҳанги миллии мо носозгор аст, чаро ки дар тарбияи динӣ ва тарбияи миллии мо омадааст, ки бояд инсон он қарзи фарзандии худро дар пеши падару модар адо кунад. Ноэҳтиромӣ нисбати волидайн аз ҷониби дини мубини ислом ва дигар тамоми динҳо маҳкум шудааст. Ҳатто ки дар баъзе аз давлатҳо ба хотири маҳкум кардани чунин амали зишт ҳамин боғчаҳои кӯдаконро дар рӯ парӯи хонаи пиронсолон бино кардаанд, то ин ки кӯдакон як намунаи ибрат шаванд барои оянда нисбати падару модарон беэҳтиромӣ насозанд. Чунки Худованди Карим дар Қуръони Маҷид дар ояти 23 сураи Исро фармудааст, ки Худовандро ибодат кунед ва ба падару модар некӯкорӣ кунед. Агар яке аз онҳо ё ки ҳар яке аз онҳо ба пиронсолӣ бирасад, амалеро анҷом надиҳед, ки боиси ранҷу азоб ё ин ки озурдаҳолии эшон гардад. Набуди ҳамон пайвандҳои отифӣ ва меҳру муҳаббате, ки байни фарзандон, хешу табор ва ин пирону наберагон ҳаст, инҳоро ҳатман азияту озор медиҳад ва ин азияту озор дили онҳоро ки меранҷорад ва ранҷидани дили падару модар ҳатман дониста бошед, ки домангири фарзандони нохалаф хоҳад шуд. Бобохон Раҳимови 90-сола, ки тӯли 7 сол мешавад, ки дар маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоии пиронсолон ва маъюбон дар шаҳри Душанбе ба сар бурда, чашм ба роҳи фарзанд аст. Соҳиби набираҳои зиёд буда, ӯ ҳар лаҳза дуо мекунад, ки аз ҳолу аҳволаш хабар гиранд. Имрӯз ягона чизе, ки ӯро таскин мебахшад, дилу орзуи ӯст. Виёре ки ман калом кардам, соҳиби илм шудам, соҳиби ном шудам, маро бегона карданд, маро падар ҳисоб намекунанд. Орзу дорам, ки ҳама фарзандо қити ман нақш шавад, иззату ҳурмат кунанд, бегона нашаванд. Ҳарчанд ки аз фарзанди худам фоида ки набурда бошам, зинда бод давлати мо, зинда бод мамлакати мо, ки мо барои одамҳои бесоҳиба به چیز تربیت کرد، کلام کرد. من خیلی خرسندم که به جای پدر و مادر اینجا با من تربیت گرفته شدم. Дар баробари ин падару модари дилсӯхта, дигар пиронсолон омадани фарзандону наберагон, шахсони хайрхоҳу накӯкор ва наздикону пайвандонашонро интизорӣ мекашанд. Шукрона аз он мекунанд, ки дар зери ғамхории доимии пайвастаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва давлати орому озод ба сар мебаранд ва ҳамеша дуогӯи сарбаландии сарвари давлати худ ва сарсабзии кишвари маҳбубашон ҳастанд. Бо дидан аз маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоии пиронсолон ва маъюбон дар шаҳри Душанбе, новобаста аз он ки дар он тамоми шароит аз ҷониби давлату ҳукумати Тоҷикистон фароҳам карда шудааст, манзараи ҳузновар ба чашм мерасад. Ҳузн аз он ки дар ин ҷо падарону модарони солхӯрда бо дарду алам дар интизори фарзанду наздикон нишастаанд. Дар ин марказ беш аз 100 нафар занону модарони солхӯрда ба сар бурда истоданд, ки ҳар кадоме бо ҳар сабабе ба ин ҷо омаданд. Якеро хонаашро фурӯхтанд, дигареро нахостанд бо фарзандонаш зиндагӣ намояд, сеюминро ба истироҳат мебарам гӯён фиреб ба ин даргоҳ оварданд. Падарону модарони солхӯрдаву ранҷдида, ки ҳастии умри худро фидои камоли фарзандон карданд ва мебоист боқии умри худро дар сояи давлати фарзандон идома диҳанд, вале афсӯс, бар зами он ҳама некӣ инак бо тани пур аз дарду ғам маъюс монданд. Барои баъзеҳо падару модар давлати бегазанду саодати ҷовидонаву саодатмандист, вале афсӯс, имрӯз барои баъзе падару модар шахси зиёдативу халалрасони ҳаёти ӯ гардидааст. Беҳуда нагуфтанд: бо пирон забон кун дастгирӣ, ки дар пирӣ ту ҳам бидонӣ қадри пирӣ.